бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳаводорони барномаи сайёҳии варзишӣ, инак чун ҳамешагӣ шоми чоршанбе барномаро бо ҷолибтарин хатсайри сайёҳати варзишӣ пешниҳоди шумо менамоем. Маконе ки мо имрӯз ҳадафе ба он ҷо рафтан дорем, яке аз маконҳои ҳанӯз камошност, зеро ба он ҷо сафарҳо камтар ташкил карда мешаванд, аммо худи минтақа бисёр зебо мебошад, хусусан дар фасли тирамоҳ. ҳамин тавр чун ҳамешагӣ хатсайри мо субҳи барвақт аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба роҳ баромада ҷониби дараи овозадору зебои Варзоб роҳ пеш гирифт. ҳаво тозаю салқин буд. тирамоҳ дар Тоҷикистон як фасли хос аст, вақте ки табиат бо рангҳои зарду сурх ва сабзи тира пӯшида мешавад, вале ҳанӯз гармии тобистон эҳсос мегардад. ин мавсим барои сайёҳатҳои варзишӣ беҳтарин аст, зеро на гармии сӯзони тобистон моро хаста мекунад ва на сармои зимистон роҳро мушкил месозад. имрӯз маконеро ки мо барои сайёҳати варзишии худ интихоб кардем, бо номи аҷибу табиати нотакрораш миёни сокинони таҳҷоӣ шӯҳрат дорад. пас аз тай кардани тақрибан 40 километр нақлиёти мо ба тарафи рост гашта қад-қади дарёи Такоб идома ёфт. пас аз чанд километри дигар мо дар поёни деҳаи Такоб дар назди кони санги флюорит қарор гирифтем. биандагони азиз, мо аз шаҳри Душанбе то ба ин ҷо бештар аз 50 километр роҳро тай кардем ва ҳоло бошад дар як қисмати роҳи то ба он минтақае ки аз он ҷо хатсайри имрӯзаи сайёҳати варзишӣ оғоз меёбад қарор дорем ва ин ҷо кони санги флюорит будааст ва бубинед ки чӣ қадар санги хеле ҳам зебо ҳам ҳаст ва онро тавре ки роҳбарон ба мо гуфтанд дар саноат хеле зиёд истифода бурда мешавад ва хосияти рӯшноиро инъикос кардан дорад ва ҳамин гуна беранг мешавад ва баъзан боз дар табиат бо рангҳои гуногун низ вомехӯрад ва онро бештар барои санъати ороишот, меъморӣ ва инчунин аз он ҳар гуна линзаҳо низ омода карда мешавад. барои мустаҳкам намудани фулот низ аз он истифода мебаранд. каме мо ин ҷо мемонем ва поз баъд аз чанд лаҳза роҳи худро идома медиҳем ба нуқтаи оғози сайёҳати варзишии имрӯзаи худ. сангҳои флюорит ки бо рангҳои шаффофи бунафш ва сабзи дурахшони худ зери нури офтоб медурахшиданд, диққати ҳамаро ба худ ҷалб карданд. баъди ин танаффуси кӯтоҳ мо роҳи худро ба болотари деҳаи Такоб идома додем. ниҳоят нақлиёти мо дар ҷое истод ки сайёҳати пиёдагардии мо оғоз мешуд. баҳодур роҳбалади мо дар бораи минтақа маълумот дод, аз тариқи деҳаи Такоб ва зебоиҳои табиӣ он нақл кард. ӯ ҳамчунин қоидаҳои бехатарӣ дар сайёҳатҳои варзиширо низ таъкид намуд. Сейчас до места пикника, где мы расположимся, на максимум полчаса. Пеша будем идти, кто-то будет фотографировать там, да? Ради бога, никаких. Просто не отставать, потому что там есть наверху, мы вверх поднимемся, есть тропинка вниз, вниз не идите, она чуть-чуть с уклоном, в целях безопасности, лучше туда не идти. С нами вот Тимур Раджабзода, он поведет вас оттуда к Черному водопаду, это около, условно скажем, от 2 до 3 километров, точно мы никак не смогли определить, потому что каждый раз у нас меняются маршруты, то находим тропинки, то тропинку смывает, но сейчас есть тропинка. Сейчас нормальная, хорошая тропа, где-то около 2,5 километров до водопада. Подступ к водопаду есть, кто хочет искупаться, сразу возьмете с собой вещи, там, чтобы искупаться. Ну, вода, правда, холодная. Есть ущелье, о котором Тимур вам там расскажет, есть ущелье Чильдухтарон там. В первую очередь, эта палка, это защита. Защита от всяких ползучих гадов, потому что мы сейчас в горах, редко они встречаются, потому что они, когда реагируют на вибрацию, кто-то идет, они сразу прячутся. Прячутся в ближайшие камни.
Не бейте камни ногами, не тревожьте никого, они вас трогать даже не будут. И идите своей дорогой. Это первое. Второе. Вот этой палкой не махать. Ни в коем случае не махать. Заднему в глаз можете попасть или повредить, поранить. Кроме всего этого, это упор. Когда поднимаешься, когда спускаешься, какие-то упоры там. Ну, тоже иметь свою технику пользования. Да. Когда обрыв нужно держать в правой стороне. Это вот то, что мы завязываем шнурки. Вот эта часть нужно его очень сильно завязать, мощно завязать, потому что это голеностоп. Его очень легко повредить. Допустим, вот пошел камень, раз, и повредил голеностоп, ты вышел со строя, скажем, как минимум на месяц. Ну вот в таком плане. И просьба, и требования не обгонять гида, который будет вести вас к черному водопаду, идти след в след. Хорошо, каждый друг на друга, да, по пятам смотрите друг другу, помогать. Помогайте друг другу, мы в горах. В первую очередь мы пришли наслаждаться вот этими красотами, которые нам Бог дал. Мы его должны воспользоваться этим моментом. Здесь знакомятся люди, да, мы общаемся, находим какой-то свой круг общения, да. У кого-то есть болезнь с кровью связанная, да, это диабетики, там, допустим, да, еще что-то такое, то вам не рекомендуется туда идти. Высота около 2000 метров над уровнем моря. бинагони азиз, тавре ки гуфтем, мавсими саёҳатҳои тирамоҳӣ инак оғоз меёбад ва бо ин мақсад мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳӣ Амиртур ва як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат омадем ба деҳаи Такоби ноҳияи Варзоб ва аз ҳамин ҷо нуқтаи оғози саёҳати варзишии мо мебошад ва инак боз чун ҳамешагӣ кӯшиш мекунем ки беҳтарин маконҳои зебою диданӣ ва албатта дар мавсими тирамоҳии сабзу тилоранги Тоҷикистонро пешниҳоди шумо намоем. Меравем. ҳамин тавр саёҳати пиёдагардии мо аз баландии 1700 метр аз сатҳи баҳр бо тамошои манзараҳои дилфиреби деҳоти Такоб оғоз ёфт. роҳи мо аз миёни дара қад-қади дарёчаи хурд ки оби мусаффояш мисли оина дар партави офтоб медурахшид идома ёфт. дарахтони сабзи чанор, чормағз ва себ дар атрофи роҳ бо баргҳои зарди тирамоҳӣ омехта шуда манзараи афсонавӣ эҷод мекарданд. мо аз болои кӯпрукҳои чӯбини кӯҳна ки бо садои нарми дарёча ҳамоҳанг буданд мегузаштем. ҳар як сайёҳ бо шавқ акс мегирифт, манзараҳои табиатро сабт мекард ва бо ҳамдигар бо табассум ва шӯхӣ суҳбат мекарданд. бо фарӯ расидани фасли тирамоҳ ва тилоранг шудани табиат шумораи хоҳишмандони рафтан ба сайру саёҳатҳо низ зиёд мегардад. бахусус нафароне ки дӯстдори фасли тирамоҳ ҳастанд кӯшиш мекунанд ба гӯшаҳои дури табиат рафта аз табиати тирамоҳи зарин ва албатта меваҳои хушлаззати дарахтони кӯҳсор комшӣ намоянд. фарӯ расидани вақти пухтани меваҳо низ як сабаби дигари авҷи тоза гирифтани саёҳати сайёҳон мебошад ки дар хатсайри навбатии саёҳати варзишии мо ба мушоҳида расид. сокини деҳоти Такоб моро бо себҳои субсурхи боғаш меҳмондорӣ кард. дар ин деҳа инчунин мардум ба занбури асалпарварӣ низ машғул мешаванд ки барои пеш бурдани рӯзгори мардум кӯмакрасон мебошад. биянагони азиз, аҳамият медиҳам ҳар боре ки ҳамин гуна хатсайри саёҳати мо аз миёни ин ё он деҳа мегузарад, пас мо ҳатман ки гурӯҳи сайёҳон душори анамин гуна меҳмоннавозии хоси тоҷикона мешавем вақте ки дар чунин саёҳатҳо иштирок мекунед. албатта ки дар ин гуна саёҳатҳо ширинӣ ҳам мешавад, чои гарми кӯҳӣ ҳам мешавад ва албатта ки чунин себҳои болаззати деҳот ҳам мешавад. ҳамин тавр пас аз чанд километр роҳ рафтан мо ба истгоҳи нахустини худ расидем. биянагони азиз, баъд аз 20 дақиқаи роҳ паймудан то ба ин ҷо
бо маслиҳати роҳбаладон аҳли гурӯҳи сайёҳон тасмим гирифтем ки аз ҳамин ҷоро макони истироҳати худ қарор диҳем ва ин ҷо мо як каме истироҳат мекунем ва пас аз он боз як қисме аз гурӯҳи сайёҳон роҳи худро то ба минтақаи асосии хатсайри имрӯзаи сайёҳати варзишӣ идома медиҳанд ва якчанд нафар аз роҳбаладон бошад барои омода кардани хӯроки нисфирӯзӣ барои сайёҳон машғул мешаванд ва нагуфтанам буд ки хӯроки имрӯзаи нисфирӯзии аҳли сайёҳон мош кичрӣ мебошад. Бисёр ҳам яке аз хӯрокҳои болаззати миллии тоҷикӣ. ин ҷо каме мондем, чой нӯшидем ва манзараҳои атрофро аз назар гузонида боз ба роҳ баромадем. дараи Такоб то рафт тангтар мешуд ва роҳи мо ба дохили он ба сӯи қалби кӯҳҳо пеш мерафт. маъмулан дараи Варзо пур аз ганҷинаҳои табиӣ нодир ҳаст ва инро бисёре аз ҳамроҳони мо ки пештар дар Тоҷикистон саёҳат карда буданд хуб медонистанд. аз ин ҷо роҳи мо каме душвортар шуд, зеро аз миёни дарахтон ва сипас сангҳои хурду бузурги селроҳа мегузаштем. паҳнои роҳи сели пурсанг дар баъзе ҷойҳо ба 15-20 метр ва ҳатто бештар аз ин мерасид. аз дур кӯҳҳо намоён буданд ва нури офтоб ба онҳо як тобиши нуқрагин медод. ҳавои тирамоҳӣ на чандон гарм ба мо роҳат мебахшид, вале ҳамзамон моро водор мекард ки бо эҳтиёт қадам занем. ин ҷо барои нафасроз кардан ва истироҳати кӯтоҳ қарор гирифтем. садои дарёча ва боди сабуки кӯҳӣ ба мо оромиш мебахшид ва ҳар яке аз мо эҳсос мекард ки ин лаҳзаҳо дар хотираҳои мо барои солҳо боқӣ хоҳад монд. саёҳати тирамоҳӣ хусусиятҳои хоси худро дорад. табиат дар ин фасл на танҳо зебо, балки ором ва пур аз як нав сукути афсонавӣ мегардад. баргҳои сабзу зарча ки бо гардиши шамоли сабук алвонҷ мехӯрданд ва нури офтоби тирамоҳӣ ки ба сангҳо тобиш медод, ин саёҳатро ба як сафари ҳақиқӣ ба дунёи табиати зинда мубаддал мегардонид. дили ҳар як нафари мо пур аз орзуи дидани ин ганҷинаи табиӣ буд ва ин эҳсос моро бо шавқ ба пеш мебурд. бинандагони азиз, инак лаҳзаҳои ба шумор мондааст ки мо то ба анамун мавзеи мавриди ҳадафи худ расида бошем ва аз нуқтаи оғози хатсайр то ба ин ҷо мо бештар аз 4-5 километр онро тай карда омадем. дар навбати аввал нуқтаи оғози хатсайри мо 1700 метр аз сатҳи баландиро ташкил медод ва онҷое ки мо мақсади рафтан дорем баландӣ аз сатҳи бар бештар аз 2000 метр мебошад. роҳи мо акнун боз ҳам душвортар шуд, чун ба баландии бештар кӯтал меравонид. роҳбалади мо шаҳр дод ки ин роҳи зимистона аст
зеро дар фасли сармо дара бо барфу ях пӯшида мешавад ва танҳо ин қисмати баланди роҳ барои пиёдагардӣ мувофиқ аст. ниҳоят пас аз чанд километри дигар мо ба шаршараи сиёҳ расидем. бале, шаршараи сиёҳ. он бо садои пурҷӯши худ моро истиқбол кард ва обаш ки аз баландии кӯҳ ба поён мерехт мисли як пардаи нуқрагин дар партави офтоб медарахшид. аммо чаро номи он сиёҳ аст? шояд бо сабаби сангҳои сиёҳи тирее ки дар атрофи шаршара буданд ва ё шояд ба хотири умқи пурасрори дара ки онро иҳота кардааст. бинандагони азиз, акнун донистед ки барои чӣ шаршараи мазкур ранги сиёҳ дорад ва барои чӣ онро шаршараи сиёҳ мегӯянд. ва сабаб ҳам ҳамин будааст ки вақте ки об ба танаи санг ҷорӣ мешавад, яъне ки аз болои санг ба поён сарозер мегардад, ҳамон сангҳо ки тар мешаванд, ранги санг ҳам сиёҳ мешавад ва барои ҳамин қадар онро ба ҳамин хотир шаршараи сиёҳ меномиданд. баландии он аз ҷое ки обпар дорад, аз он ҷо то ба замин, яъне 15-20 метро дар бар мегирад. обаш хурданбоб аст, хеле соф аст. то ба ин ҷо омадан ҳарчанд роҳ на чандон душвор буд, лекин бисёре аз он нафароне ки маротибаи аввал дар ин гуна сайёҳатҳои сатҳи душвориашон ширкат доштанд, иброз намуданд ки барои онҳо каме ҳам бошад ин хатсайр нисбатан душвор даст дод. хуб, бинандагони азиз, мо инак расидем ба нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯзаи сайёҳати варзишиамон ки ба шаршараи сиёҳи деҳаи Такоби ноҳияи Варзоб сурат гирифт. ва моро ҳамроҳ бошед, барномаи мо ҳанӯз идома дорад. мо каме дар назди шаршара истироҳат кардем, аксҳо ва наворҳо гирифтем. садои шаршара ва салқинии об ба мо эҳсоси таровати беназир мебахшед. яке аз солортарин ҳамроҳони мо тавассути бардоштаи худро дар бораи сайёҳат чунин баён дошт. Я из Душанбе, работаю на железной дороге. В общем, впечатление, знаете, просто неизгладимое. Дорога немножко сложная, но оно этого стоит, понимаете, такая красота. Вообще, вот сколько я хожу в Таджикистане, каждую неделю, везде по-своему красиво, вот красота такая, понимаете, даже вот если вот высохшее все равно красота идеальная, понимаете. У нас в Таджикистане такие красоты, что никуда за рубеж не надо ездить, наоборот, они сюда к нам приезжают. И всегда, как они говорят, говорят, что Швейцария отдыхает, говорит, поэтому, ну, конечно, с детьми сюда немножко сложновато, поэтому, а так можно спокойно, вот, знаете, ну, впечатление просто, знаете, я просто вот слов нету, у меня, знаете, вот одни эмоции, все аж кипит вот внутри. Самый запоминающийся это Артуч, Куликалон. Потом, да, Искандер-Куль это уже вообще сложно. Мы там были ранней весной, это был апрель месяц. Вы знаете, какой там водопад был? Это просто вот непостижимо. Вот представьте, водопад и вот так радуга над ним идет. Так красиво, как раз же ранняя весна. Он полный весь, река полная, красота неимоверная. Вот. Ну еще что, естественно, вот это тоже запомнится очень. И еще чертово ущелье. Он не такой сложный, знаете, но он как бы необычный, потому что там и по реке идешь, вот нету нигде этого прохода. Ну, в общем, очень красиво. пас аз истироҳат мо роҳи бозгаштро пеш гирифтем. бо ҳамон роҳи омада аз миёни сангҳо ва дарахтон ба истгоҳи аввалаи худ расидем. ин ҷо хӯроки миллии мошкичӣ аллакай омода буд. мо дар соҳили дарёчаи душоха нишаста аз таъми хӯроки гарму болаззат ҳаловат бурдем.
чойи гарми кӯҳӣ ки бо бӯи гиёҳҳои табиӣ омехта буд ба ин лаҳзаҳо як гармии хоса зам мекард. пас аз тановули хӯрок мо каме истироҳат кардем ва аз тамошои манзараҳои атроф баҳра бурдем. ман тӯли 6 моҳ мешавад ки бо ширкати сайёҳии Амиртур ба сайёҳати Тоҷикистон баромадам ва ин 18-умин сайёҳати ман мебошад. мо имрӯз ба дидани шаршараи сиёҳ мо ба дидани он ҷо рафтем. ба ман аввал мушкил буд, вақте ки ман аввал ба сайёҳат мебаромадам, ба ман хело мушкил буд. ҳозир одат кардам ва дар оянда боз мехоҳам ки ба дигар ҷоҳои Тоҷикистон сафар кунам ва бисёртар ба шахсоне ки имконияти ба ин хел ҷоҳои зебои Тоҷикистонро сайёҳат кардан доранд гуфтаниам ки ҳатман ин ҷоҳоро омада бинанд ва аз табиати зебои Тоҷикистон баҳра баранд. деҳар ҳавои тоза буд, ҳавои хушрӯ, аҷоибот, табиати аҷоиб. Ҳисор рафтагием мо, қалаи Ҳисор, Ромид, дараи Варзоб. ҳаин якум бор буд ки шаршараи Тагоб омадем. Об, шаршара, оромӣ, деҳар ҳамино махфӣ шуд. шаршараи сиёҳ дар дараи Такоб як ганҷинаи воқеии табиат аст ки таваҷҷӯҳи ҳар як сайёҳро ба худ ҷалб мекунад. ин мавзеъ метавонад ба як хатсайри доимии сайёҳӣ дар ноҳияи Варзоб табдил ёбад. талаботи зиёди сайёҳон, ҳам сайёҳони дохилӣ ва ҳам хориҷӣ боис мегардад ки ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ дар тамоми фаслҳои сол хатсайрҳои мунтазам ба ин минтақа ташкил кунанд. ин гуна сайёҳатҳо на танҳо сайёҳонро бо зебоиҳои табиии Тоҷикистон, балки бо меҳмоннавозии мардуми тоҷик ва таъми хӯрокҳои миллии мо тоҷикон шинос мекунанд. мо имрӯз сафар доштем аз шаҳри Душанбе ба минтақаи Тагоби ноҳияи Варзоб. аз ҷое ки мо ҳаракат кардем то гардиши Тагоб 39 километр аст. аз гардиши Тагоб то қишлоқи Тагоби болое ки ҳозир мо ҳузур дорем 11 километри дигар аст. ин яке аз қишлоқҳои кӯҳнаи қадими минтақаи Такоб мебошад. мардуми асосии ин деҳа бо чорвадориву боғпарварӣ машғул мебошанд. имрӯз меҳмонои мо шаҳрвандони худи сокинони шаҳри Душанбе мебошанд. инчунин меҳмоноам ҳузур доранд аз Федератсияи Росия, аз Ӯзбекистон. то шаршараи мо боз аз ҷое ки ҳозир мо ҳузур дориму хӯроки нисфирӯзӣ тайёр кардем, аз ҳамин ҷо то шаршара боз 4 километри дигар аст. шаршараи сиёҳ мегӯям. барои чӣ сиёҳ мегӯям? барои он ки санги худи ҳамун шаршара ранги сиёҳ дорад. барои ҳамин ин шаршараро шаршараи сиёҳ мегӯям. мақсади мо ҳамин аст ки мо барои худ як нақшаи дурнамо муайян кардем ки ҳамин моҳи сентябру нимаи моҳи октябр якчанд дараҳои минтақаи Тагоба сайр кунем, гардем, тамошо кунем. мана дар деҳаи Пишанбӣ будем, шаршараҳои Пишанбӣ, Пичандар будем. имрӯз мана шаршараи сиёҳ омадем, Тагоби боло. ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе, рӯзи истироҳат сафар ба деҳаи Поруд мекунем ки дар он ҷо ҳам як-ду шаршараи калон ҳаст. мардума бо зисти мардуми маҳал шинос кардан дар кор, таърихи ин минтақа шинос кардан дар кор, табиати ин минтақа шинос кунем ки то рафт меҳру муҳаббат ба табиат зиёд шавад. ҳам аз меҳнати ҳаррӯзаи шаҳрӣ камтар истироҳат кунанд мардум. мана худатон дида истодем чӣ хел табиати зебо дорад. мана дарёи гӯем душохаи Тагоби боло, ин дарё номаш Душоха ном дорад. аз ин ҷо баромадан мумкин аст ба минтақаҳои Оҷуки Варзоб, Симиганҷи Ромид, дараи Ромид сафар кардан мумкин аст. вай камтар душвортар аст. оянда мумкин аст ки гурӯҳ ҷамъ кунему ҳамин гуна хатсайр ташкил кунем. ҳамин тавр мо аз сайёҳати худ ба шаршараи сиёҳи деҳоти Такоби ноҳияи Варзоб бо хотираҳои рангоранг, эҳсоси рӯҳияи тоза ва таҷрибаҳои нав баргаштем.
биёед бо ҳам ба гӯшаҳои дигари тоҷикистони зебо саёҳат кунем ва ганҷинаҳои нави табиати онро кашф намоем.